кӯдаки 3 сола дар заминҷунбии рашт зери девор монд. Бар асари заминларзаи шадид ки дирӯз 13 апрел дар қаламрави кишвар сар зад, дар рашт як кӯдаки 3 сола ҷони худро аз даст додааст. дар ин бора Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании Тоҷикистон хабар медиҳад. заминҷунбии сахте ки дирӯз дар қаламрави Тоҷикистон сар зад, чандин манзили истиқоматиро вайрон намуда, ҳамзамон ҷони як тифлаки маъсумро рабуд. тавре Кумитаи ҳолатҳои фавқулода хабар додааст, ноболиғ Машрапо Абдуғанӣ Шарҳиддиновӣ соли таваллудаи 2022 сокини деҳаи Уштурпасти ҷамоати деҳоти Ҳиҷиборак зери девори манзили истиқоматӣ монда ба ҳалокат расидааст. бар асари заминларзаи дирӯза дар ҳудуди деҳаҳои Сафедкундаг, Гулханӣ, Кул, Аскалони ҷамоати деҳоти Аскалони ноҳияи Рашт 17 хонаи истиқоматӣ, бинои мактаби номери 56 деҳаи Гулханӣ, дар ҷамоати деҳоти Ҳиҷиборак, деҳаи Хулак 1 хонаи истиқоматӣ, дар маҷмӯъ 17 манзили истиқоматӣ ва як муассисаи таълимӣ зарар диданд. дар ҳудуди деҳаҳои Кул, Бустон ва Анвар Қаландарови ҷамоати деҳоти Лангари Шоҳ ва деҳаи Ғанишоби ҷамоати деҳоти Қалъаи Лаби Оби ноҳияи Тоҷикобод тибқи маълумоти пешакӣ 12 хонаи истиқоматӣ ва иншооти ёрирасон зарар диданд. Пардифен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Пардифен аз ширкати Вегафарм. Пардифен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.